ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom.tj. Айни замон дар ноҳияи Файзобод қарор дорем тамошобинони гиромӣ. Аз ин тараф бозор мешавад маркази ноҳияи Файзобод. хонаи имрӯзамон дар мана ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст ва аз ин тараф раҳ ба сӯи Ваҳдат ва Душанбе. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Мана ҳамин бинои навастройка мебошад дӯстони азиз. бинои 6 ошонага мебошад дӯстони азиз. мана ҳамин падиз аст. хонаи имрӯзамон дар 6 ошонааш ҷойгир аст. дӯстони азиз, подъезди хона мебошад. бояд дома подъезд шақати фасадаш таъмир кунад. мана ҳамин хонаи имрӯза. як хонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳоҷатхона, ҳаммом ва дар ин ҷо кухни. хона чӣ хеле ки мебинед пад абой тайёр кардагиай дар 6 ошонаи бинои навастройка ҷойгир аст. худи бино аз 6 ошона иборат мебошад. ҳуҷҷатҳои хона шартнома. хона қарор аст дар ноҳияи Файзобод пеши Адел наздикии бозор. дар пеши хона мактаб аст. дар ин ҷо ҳамон мебошад дӯстони азиз. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин аст. ва ин ҷо ошхона яъне кухни мебошад. нархи хона 140 000 сомонӣ боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дарои экран, рақамҳое ки охирашон 1700 мебошанд. ватсап доранд аз номи канали Dom.tj. барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.